салому алейкум бародаро. Ана ами духтарака дар ам Тоҷикистон ана дасташ хай ғалтидай бромадай шикастай номаълум. Духтаро гуфтанд ки суми калону гарантия наметиҳем. Ана хай амиҷо овардемаш чанд қа гуфтанд? 300,000 гуфтагиан гарантия метиҳем, соз мекунем дасти кӯдака. Агар ягон суми партоен аз барои худо хайртон мешавад. Ина дасти кӯдак. Бигерон гарданаш. Даст каш. Нишаб каш. Ина дасташ. Ин актив. Ҳам актив ғалтидаги 1-2 сантиметр 3 сантиметр аю даст хароб шудаги ина. Ина агар ягон як сумиам ки хайр кинем, хайртон мешавад. Ҳамин духтарака хай тавобач кинем.